ҳамаи бузургсолонро ба саёҳати ҷолибу хотирмон ба олами кӯдакӣ даъват мекунем. ин маҳсулот ки ватани аслиаш давраи кӯдакӣ мебошад, ширинии дӯстдоштаи хурду бузург аст. чунон болаззат, чунон ширину иштиҳоовар аст, ки он аз куҷо пайдо шуда бошад? онро аввалин маротиба кӣ истеҳсол карда бошад? ин шириниро дар кишвари мо пахтақанд меноманд, дар дигар давлатҳо бошад. оё шумо медонед ки пахтақанд чӣ хел омода мешавад? агар шумо хурдсолиятонро ба ёд овардан хоҳед, пас лаҳзаи фориғ аз тамоми душвориҳои бузургсолӣ ва ба ёд овардани тамоми хушҳолиҳои кӯдакӣ бо барномаи полези сеҳрнок. рӯзҳои наздик аз телевизиони Баҳористон.